Mercedes-Benz 124 кузов, соли барориш 90. Мани намуди бернаи мошин дӯстон, ҳуҷҷатош то моҳи октябр. Маъла. Мани намуд аз қифои мошин киме шумо мепахтоем ми? Шуд, шуд, мепахтоем. Фурӯш меби? Дохили салон дӯстон. Коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 209 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. Ин боз люкам дорад. Мотор 200, сӯзишвориш дизел. Расход чанте? Расходаш 7 литр 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 33 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 710 29 45. Mercedes-Benz соли барориш 92 дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад. Пробег 429 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Боз инҷа люкам дорад. Мотор 250, ин панҷтаги дӯстон, сӯзишвориш дизел. Расходаш 7 литр ба 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 35 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 860 04 09. Ёдовар мешем, ин ҳуҷҷатош то моҳи мая дӯстон. Opel Ashke соли барориш 2004. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ҳуҷҷатош яксолина, мана чӣ хеле ки дида истодед, яксолина ҳуҷҷат. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, 2 оиначаи пеш электроника, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, центр замок, мултирол, рӯлош лифт, пробег 207 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, аболи сидениҳо рӯйкашҳои замонаи кишидаги дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чанте? Расходаш 10 та газги 100 та изофа мегаштад дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 52 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 790 19 98. Сечка Элеганс соли барориш 99. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, 2 оиначаи пеш электроника, инҷа CD плеер дорад, центр замок, пробег 257 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сидениҳош лаҳтагин дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4. Расход чандта газ киди яко? 8 9 мехӯрад. Газ киди. Газ киди 8 литр, 9 литр 100 километр мегардад бисасен. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 712 50 45 92 850 60 50. Зафира Элеганс соли барориш 2004. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, 2 оиначаи пеш электроника, коробкаш механик, инҷа USB плеер дорад, мултирол, пробег 318 000 километр пробег. Ман ҳолати салони мошин, ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин. Дӯстон, расход чандта? Расход 100 мегардад. Расходаш 10 киди 100 мегардад. Густосиям, яъне аккумуляторашам нав, нав харидагӣ. Рӯған пӯған намехӯрад. Мотораш 100% равған павған намехӯрад. Мошин истодагӣ баъди вагон. Густосиям, ин ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешем ҳуҷҷатош як сол намебошад. Нархи мошин 63 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 001 50 61. Сечка Классик соли барориш 2000. Дӯстон, ин караванаш мене. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 2 электропакет, коробкаш автомат, титроник, 2 оиначаи пеш электроника, CD плеер дорад, центр замок, 2 сиденьяҳои пеш обогрев сидений, пробегаш 279 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. Сиденьяш лахтагин. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Ин ҳолати мотори мошин. Ин расход чандта? Расходаш чандта? Газ киди. Расходаш 10 газ киди 75 километр мегардад дӯстон. Нархи мошин 72 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 800 08 70. Opel Ashke седанаш дӯстон, соли барориш 2008. Ман ин намуди бернаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Мана ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 2 оинаҳои пеш электропакет, 2 оиначаҳошам электроника, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, центр замок, пробег 244 000 километр пробег. Рӯлошам лифт дӯстон. Ин ҳолати салони мошин. Мани ҳолати салони қафои мошин. Ёдовар мешем сиденьяш лахтагин, аболош анхи рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чандта? Газ киди, газ киди. 10 газ киди 110 километр мегаштиянд дӯстони азиз. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 47 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 870 42 44.